Бори аввал соли 2023 Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ дар миёни муассисаҳои таҳсилоти олии касбӣ аз рӯи фанҳои дақиқ дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ сазовори ҷои аввал дониста шуда, бо ишғоли панҷ ҷои ифтихорӣ нисбат ба дигар муассисаҳои таҳсилоти олии кишвар дар озмуни ҷумҳуриявии «Фуруғи субҳи донои китоб аст» беҳтарин муаррифӣ гардид. Ин матлабро зимни нишасти матбуотӣ оид ба ҷамъбасти нимсолаи аввали соли таҳсили 2023 ректори Донишгоҳи омӯзгорӣ Аҳлиддин Ибодуллозода дар ҷамъи хабарнигорон баён намуд. Ӯ таъкид дошт, ки талош меварзанд, то сатҳи таълим беҳтар, нуфузи омӯзгорон боло равад ва гирандагони дипломҳои аъло дар донишгоҳ зиёд гардад. Кӯшишҳо дар ин самт натиҷаи дилхоҳ ба бор овардааст. Ба гуфтаи ректор, соли равон нисбат ба соли гузашта шумораи гирандагони дипломҳои аъло чанд маротиба афзудааст. Дар идомаи нишасти матбуотӣ гуфта шуд, ки дар заминаи татбиқи дастури Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон баҳри таъмини кадрҳои омӯзгорӣ дар муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ ва касбии Донишгоҳи омӯзгории Тоҷикистон ба номи Садриддин Айнӣ имсол беш аз 2200 нафарро ба муассисаҳои таълимии миёнаи умумӣ ва касбӣ барои фаъолияти омӯзгорӣ сафарбар намудааст. Донишгоҳ бо беш аз 90 муассисаи таҳсилоти олӣ ва касбии хориҷи мамлакат ҳамкориҳои судманд дорад. Илова бар ин, соли 2023 бо 16 донишгоҳи олии давлатҳои ҷаҳон дар самти илм, инноватсия ва таълим табодули донишҷӯён ва омӯзгоронро ба роҳ мондааст, ки ин тадбир дар самти омода кардани мутахассисони баландпоя мусоидат хоҳад кард, гуфта шуд дар нишасти хабарӣ.